ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза 6 дона молои фурӯшӣ мешавад. Подписчикони азиз, ҳама касе як-якта лайкамотон видеолука то охирша тамошо кунтон. Дар бораи моло маълумоти пурраро гирифта баъдан харидор кунтон дӯстони азиз. Якум моли мо ғуножинчаи чорни пиёстри хурду хӯрок саломатиш беҳтарин ғуножинча айни ҳол ягон хел камбудиш нест. Зоти будагиш ба гарянта дӯстони азиз. Мана дар навора маълум аст ки мол бениҳоят моли фасоне каллачош шурӯъ барои мол кардан барои ояндаш харидор боштан марамат дӯстони азиз ин бина барои шумо мешавад дӯстони азиз. Синни солаш 3 моҳа то ҳамин вақта ҳаддушу шира зада гаштаги ғуножинча дӯстони азиз. Агар ки харидори ҷазман боштан масъалаи дастапкаш боштагар бе ягон мушкил ташкил мекунад соҳиби мол албатта дӯстони азиз. Агар гуфтаги нархҳо зиёдтар ё камтар карда хуб дӯстони азиз, масъалаи нарху навош бигузарем. Агар нархаш дӯстони азиз 7700 сомонӣ боз камутун муомилат дорад. Агар территорияи хуҷанд боштон агар масъалаи дастапкаш бепул дӯстони азиз. Агар дигар ҷо гуфтаги бошон агар гуфтаги нархҳо зиёдтар ё камтар карда масъалаи дастапкаш ташкил мекунад. Хуб дӯстони азиз, моли дуюми мо буқачаи чорни пиёстри мана дуюми моли мо синни сола 6 моҳа хурду хӯрок саломатиш инам беҳтарин айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. Агар ки барои мол кардан якум дуюм номера харитор нагар дӯстони азиз, ҳардуш яклуқ фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Ина 6 моҳа шудагӣ инам моли фасоне барои мол кардан агар харидор боштан марамат дӯстони азиз. Ҳардуша агар як ҷоя харидор кунтон як ҷоя дастапка мекунад. Фақат агар гуфтаги нархҳо зиёдтар ё камтар карда дӯстони азиз. Хуб мегузарем масъалаи нарху навош ба. Нархаш дӯстони азиз 7500 сомонӣ боз камутун муомилат дорад. Дастапкаш боштагар бе ягон мушкилӣ қатъи клиент ҳамсоҳиба шуда ташкил карда мешавад дӯстони азиз. Хуб дӯстони азиз, мегузарем моли сеюм. Сеюм моли мо буқачаи карпат инам хурду хӯрок саломатиш беҳтарин айни ҳол ягон хел камбудӣ надорад. Буқача ҳам гардандор ҳам пуштош васеъ барои мол кардан агар харидор боштан агар марамат дӯстони азиз бо нархи дастрас. Инам гидетам 5 моҳа 6 моҳа шудагӣ хурду хӯрокаш ба гам нест. Саломатишам зуд дӯстони азиз. Агар харидор боштан агар беинтон варианти нағз дӯстони азиз. Нархаш 7500 сомонӣ боз камутун муомилат дорад. Масъалаи дастапкаш боштагар бе ягон мушкилӣ дӯстони азиз. Марамат дӯстони азиз, нағз тамошо кунтон, ҳама молои нағз тамошо кунтон. Ин номер 3 дӯстони азиз. Агар ки харидор боштан агар кадом номер маъқул боштан агар ҳаминаша харидор кунтон дӯстони азиз. Хуб дӯстони азиз, чорум моли мо ғуножинчаи чорни пиёстри инам моли фасоне барои мол кардан зур дӯстони азиз. Агар ки ояндаш ба харидор боштан агар инам моли варианти зур дӯстони азиз. Ҳам мол ҳам ғавс ҳам хатбаланди моли фасоне барои мол кардан зур дӯстони азиз. Инам 5.5-6 моҳа шудагӣ нархаш дӯстони азиз 7500 сомонӣ боз камутун муомилат дорад. Масъалаи дастапкаш боштагар бе ягон мушкилӣ дӯстони азиз. Марамат харидоро боштагар тез занг занетон, молои нағз зер намонтон дӯстони азиз. Ҳамаш молои нағз хурду хӯрокашам зур бо агар сураташо паттои гӯтон сураташо мепартоз соҳиби мол албатта дӯстони азиз адден. Хуб дӯстони азиз, панҷум моли мо буқачаи симентал 40 рӯза шудагӣ инам хурду хӯрокаш беҳтарин айни ҳол ширам мехӯрад дӯстони азиз. Молои ширдортон бошад хушкунтонам мешавад. Очаш чорни пиёстри оташ симентал будааст дӯстони азиз. Мана касоне ки харидори ҷазман боштан агар наздик рафта дида баъдан харидор кунтонам мешавад. Нархаш 6000 сомонӣ боз камутун муомилат дорад дӯстони азиз. Хуб дӯстони азиз, охирин моли мо ғуножинчаи моли нағз очаш дӯстони азиз барои мол кардан агар харидор боштан агар ина синни солаш 4 моҳа шудагӣ айни ҳол ягон хел камбудиш нест. Масъалаи хурду хӯрокаш ба дӯстони азиз. Нархаш 5500 сомонӣ боз камутун муомилат дорад. Масъалаи дастапкаш боштагар бе ягон мушкилӣ мана любой ҷои Тоҷикистон ташкил мекунад. Масъалаи дастапкаша агар гуфтаги нархҳо зиёдтар ё камтар карда дӯстони азиз. Рақамҳои телефон дар поёни экран ҳаст дӯстони азиз. Занг занетон кадом номер маъқул боштагар ҳаминаша харидор кунтон дӯстон. Ҳаматон